ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз аз оғози давраи соҳибистиқлолӣ ба соҳаи маориф ва тарбияи дурусти насли наврас диққати асосӣ дода, дар ин самт барномаҳои давлатиро қабул ва татбиқ менамояд. Донишкадаи энергетикии Тоҷикистон самараи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, бо мақсади омода намудани мутахассисони касбии соҳаи энергетика таъсис дода шудааст. Дар донишкада аз рӯи 22 ихтисос дар 4 факултет мутахассисони ояндаи соҳаи энергетикаи кишвар омода карда мешаванд. имрӯзҳо дар донишкада зиёда аз 1800 нафар донишҷӯ дар шӯъбаи рӯзона ва таҳсилоти фосилавӣ таҳсил менамоянд. хатмкардагони донишкада имрӯзҳо дар дигар соҳаҳои муҳими ҷумҳурӣ ба монанди роҳу нақлиёт, кишоварзӣ ва саноат фаъолияти назаррас доранд. яъне таъсиси донишкадаи энергетикии Тоҷикистон тақозои замон буда, дар рушди иқтисодиёту иҷтимоиёти мамлакат саҳми муҳим мебозад. имрӯз дар донишкадаи энергетикии Тоҷикистон барои ҷалб намудани донишҷӯён аз симхонаҳои озмоишии замонавӣ, симхонаҳои назариявӣ ва симхонаҳое ки бо таҷҳизотҳои замонавӣ технологияи муосир таҷҳизонда шудааст истифода бурда мешавад. ногуфта намонад дар истифодабарии технологияи ҳозиразамон барои баланд бардоштани сифати таҳсилот нақши муҳим мебозад. ногуфта намонад имрӯз бо дастгириҳои пешвои муаззами миллат президенти кишваромон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мутахассисоне ки оиди соҳаи энергетика дар донишкадаи энергетикии Тоҷикистон тайёр карда мешавад, мақсади асосӣ дар оянда барои рушду нумӯи ва пешрафти соҳаи энергетикаи Тоҷикистони азизамон сафарбар намудани худи хатмкунандагони донишкада мебошад. имрӯз дар донишкадаи энергетикии Тоҷикистон аз рӯи 22 ихтисос мутахассисонро ба бозори меҳнат омода месозанд. хатмкардагони донишкадаи энергетикии Тоҷикистон дар ҳама корхонаҳои энергетикии кишварамон кор ва фаъолият намуда истоданд. инчунин бояд қайд намуд ки донишҷӯёни хатмкардагони донишкадаи энергетикии Тоҷикистон дар нерӯгоҳи азими аср, нерӯгоҳи барқи оби Роғун фаъолият намуда истоданд. дар нерӯгоҳи барқи оби Норак, нерӯгоҳи барқи Сангдуда 1, нерӯгоҳи барқи оби Сангдуда 2, нерӯгоҳи барқи оби Сарбанд ва силсила нерӯгоҳои дарёи Вахш донишҷӯёне ки хатмкардагоне ки донишкадаи энергетикиро хатм намуданд имрӯз кор ва фаъолият намуда истодаанд. дар доираи ин шартномаҳо донишҷӯёни донишкадаи мо барои баланд бардоштани ва пайваст намудани донишҳои назариявӣ ба амалия ба ин корхонаҳо ҳамчун таҷрибаомӯз рафта таҷрибаомӯзӣ мекунанд. ногуфта намонад яке аз роҳҳои барои баланд бардоштани сифати таҳсилот ҳам ин бояд ба таҷрибаомӯзии пайваста донишҷӯёнро ҷалб намудан, ин яке аз барои баланд бардоштани сифати таҳсилот нақши бузург мебозад. имрӯзҳо донишкадаи энергетикии Тоҷикистон барои тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи ҷумҳурӣ мутахассис омода месозад. ба ҷуз аз ихтисосҳои гуногуни соҳаи энергетика дар самтҳои сохтмони гидротехникӣ, саноати масолеҳи сохтмонӣ, иқтисодиёт ва ташкили истеҳсолоти энергетикӣ низ мутахассисони варзидаву касбиро омода месозад. бо гузашти якчанд сол аз даргоҳи ин муассиса аввалин мутахассисон, муҳандис энергетико, муҳандис сохтмончиён ва иқтисодчиён баъди хатм ба истеҳсолот равон карда шуданд. донишкада дорои пойгоҳи бузурги кадрӣ ва моддию техникӣ буда, барои омода кардани мутахассисони соҳибкасб дорои шароитҳои зарурӣ мебошад. таҳсил дар донишкадаи энергетикии Тоҷикистон тавре ба нақша гирифта шудааст ки аллакай баъди хатми курси дуюм донишҷӯён ба муассисаҳои соҳа барои таҷрибаомӯзӣ фиристода мешаванд. донишҷӯён дар муассисаҳо таҷрибаи амалии худро дар самтҳои гуногун сайқал дода, дар раванди лоиҳасозии сохтмон ва истифодабарии инфраструктураи энергетикӣ иштирок менамоянд. тӯли чанд сол аст ки омӯзгорони донишкадаи энергетикӣ дар якҷоягӣ бо шогирдон ба омода кардани лавҳаҳои озмоишии таълимӣ машғул ҳастанд. чӣ хеле ки шумо худатон шоҳид ҳастед, мо бо шогирдон барои омода кардани кадрҳои
болои қад дар шароити лабораторӣ донишҷӯёнро омода мекунем то ки дар истеҳсолот ба монеаҳо дучор нашаванд. Албатта донишҷӯёни мо бисёр ҳам дониши хуб доранд, донишҷӯёни фаъоле дорем ки боз идеяҳои хуб медиҳанд. Мо дар ҷоягӣ бо онҳо кор мекунем. Дар махсус устохонае дорем ки дар он ҷо кор бурда мешавад. Мана якчанд озмоишгоҳҳои таълимӣ сохта шуданд ки аз фанҳои гуногуни тахассусӣ имрӯз онҳо кор дода истодаанд ва мо дар ҳамин шароит донишҷӯёнро омода мекунем. Мо вақте ки дар дарсҳои назариявӣ ба донишҷӯён мавзӯъҳои назариявӣ мегузаронем, дар шароити лабораторӣ мо донишҷӯёнро оварда аз тамоми он вобаста ба предметҳои тахассусӣ дарсҳои озмоишӣ мегузаронем ва ба донишҷӯ ин чиз пурра мешавад ва донишҷӯ тезтар аз худ мекунад. Ин лавҳаҳои озмоишӣ ба мо бениҳоят кӯмакҳои зиёд мерасонанд, то ки албатта мо ҳар рӯз ҳар вақте ки хоҳем мақсад ба истеҳсолот рафта наметавонем, танҳо дар ҳолатҳое ки таҷрибаомӯзӣ мешавад мерем. Ба ҳамин хотир мо ҳамон лабораторие ки мо сохтагем, ин ҳам як қисми таркиби истеҳсолот аст ва мо дар ҳамин шароит донишҷӯёнро омода мекунем. Солҳои пештар ки донишкада албатта аз потенсиали кадриш на он қадар ғанӣ буд ва мо ҳамин гуна стендҳои озмоиширо аз хориҷи кишвар, аниқтараш аз Федератсияи Россия дастрас мекардем. баъди омода кардани кадрҳои дохилии донишкада ки омода шуданд ва имрӯз дар донишкада хизмат карда истодаанд ва бо донишҷӯёни болоиқад мо худамон низ ба сохтани чунин стендҳои таълимӣ машғул ҳастем ва гуфтам метавонам ки мо ҳам низ бо боварӣ гуфтам метавонем ки мо ҳам аз ӯҳдаи ин чиз баромада метавонем. дар солҳои фаъолияти худ омӯзгорони донишкадаи энергетикии Тоҷикистон бо ҷоизаву унвонҳои соҳавию давлатӣ қадрдонӣ карда шуданд. ҳамзамон омӯзгорони донишкада бо ҷоиза ва унвонҳои илмӣ аз ҷумла ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ барои олимони ҷавон, ҷоизаи давлатӣ барои олимон ва омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ва ҷоизаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маориф мушарраф гардиданд. баъд аз хатми донишкада ба ҳайси ассистент дар донишкадаи мазкур кор ва фаъолиятро оғоз намудам. пас аз оғоз намудани фаъолияти корӣ ман ба омӯзиш ва беҳтарсозии хусусиятҳои хатои интиқоли барқи лоиҳаи Кас ҳазор машғул шуда ба корҳои илмӣ тадқиқотӣ оғоз намудам ва дар натиҷа ман соҳиби 11 патенти ихтироотӣ аз ҷумла як патенти ташкилоти патенти авроосиёӣ гардидам. ҳангоми омӯзиши ман дар хатои интиқоли барқи ҷараёни тағйирёбанда дар системаи энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон ки дорои як қатор камбудиҳо буданд, аз ҳамин лиҳоз ман вобаста ба ном камбудиҳо, вобаста ба мавқеи онҳо ва вобаста ба мавқеи ҷуғрофии худи ҷумҳурии азизамон ки 93% онро кӯҳҳо ташкил медиҳад, ман такя бар ҳамин кӯҳҳоро ба анҷом расондам ки мушкилоти мутахассисони соҳара осон мегардонад. аз ҷумла яке аз ихтироотҳои ман дар бораи хати интиқоли барқи ҷараёни сефазаи тағйирёбандаи аз болои дара гузаранда мебошад ки ин метавонад ба пас аз ихтирооти ман, яъне ки пас аз ба даст овардани ҳуҷҷати муҳофизатӣ ва ҳангоми истифодабарии кори ман дар дигар лоиҳаҳо метавонад ки талафоти нерӯи барқро дар чунин хатои интиқоли барқ камтар кунад ва дигараш дастгоҳ барои таъмини хатои интиқоли барқи баландшиддат мебошад ки он метавонад ба бехатарӣ кори кормандон ва инчунин вақти кори онҳоро сарфа намояд ва ба ҷиҳати иқтисодӣ ҳам корхона ва инчунин бехатари кормандро дар хатҳои барқ таъмин созад ва ба ғарз аз ин боз ихтироотҳое ҳастанд ки онҳо вобаста ба тарз ва устувории оиқҳои баландшиддати полимерӣ дар хатҳои интиқоли барқи баландшиддат ва ки онҳо дорои якчанд камбудиҳо ҳастанд вобаста ба он дар хатҳои интиқоли барқ бисёртар садамаҳо рух медод ва пас аз ба истифода додани анамун корҳои мо метавонад ки анамун камбудиҳо дар хатои интиқоли барқ бартараф гардад. дар маҷмӯъ корҳои илмию амалӣ аз санҷишгузаштаи ман дар хатои интиқоли барқи вилоят, инчунин дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ ва берун аз он ҳамчун маводи омӯзишӣ, мавриди амал ва истифодабарӣ қарор дорад. мо аз роҳбарияти муассисаи донишкада бениҳоят миннатдор ҳастем ки дар
дохили донишкада маркази инноватсионӣ ва рушди истеъдодҳоро ташкил намудааст, ки дар онҳо барои пайдо намудани истеъдодҳои нав дар самти омӯзиш ва ихтироъкориву навоварӣ бо чеҳраҳои навро аз миёни донишҷӯён, аз миёни омӯзгорон, аспирантон боз мо дар ин ҷо пайдо месозем. аз ҳамин лиҳоз дар баробари ин ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ба муҳтарам асосгузори сулҳваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат барои бунёди як донишкадаи бонуфуз, ки дар миқёси Осиёи марказӣ ин донишкада ягона арзёбӣ мегардад, ки бунёд гардааст ва имрӯз мо ҳамчун донишҷӯ ва имрӯз ҳамчун омӯзгор фаъолият карда ва дастпарваронро барои дар соҳаи энергетикаи кишвар ҳамчун мутахассиси болоиқат тайёр намудан кор ва фаъолият намуда истодаем. донишкадаи энергетикии Тоҷикистон ҳаммасулот дар намоишгоҳҳои махсусгардонидашудаи касбӣ иштирок намуда, дар доираи ин намоишгоҳҳо конференсҳои илмӣ низ баргузор менамояд. дар натиҷаи ин ҳамгироиҳо айни замон 46 созишномаи ҳамкорӣ бо шарикони хориҷӣ ва 32 созишнома бо шарикони дохилӣ ба имзо расонида шудааст. дар асоси ин ҳамкориҳо донишҷӯёни донишкадаи энергетикӣ имконият доранд, ки дар формати табодули донишҷӯ ба донишгоҳҳои бонуфузи хориҷӣ фиристода шаванд ва давоми як соли таълим дониши худро мукаммал созанд. ҳамзамон гурӯҳи муштараки донишкадаи энергетикии Тоҷикистон ва донишгоҳи давлатии нафту техникии Уфаи Федератсияи Россия амал мекунад, ки донишҷӯёни ин гурӯҳ соли аввали таҳсилот дар донишкада сипарӣ намуда, идомаи таҳсилро дар донишгоҳи давлатии нафту техникии Уфаи Федератсияи Россия ба итмом мерасонанд. шурӯъ аз соли 2013 аз ҳисоби тамоми манбаъҳои маблағгузорӣ, яъне ки аз ҳисоби чӣ шаҳрномаҳои дуҷониба бо шарикони хориҷӣ, ҳамзамон аз ҳисоби бурсияҳое ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷудо намуда шуданд, яъне ки стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон ва ҳамзамон бо ёрии шарикони дохилӣ дар маҷмӯъ 25 нафар омӯзгорон, яъне ки муҳаққиқони донишкада дар хориҷи кишвар аз зинаи, яъне ки дар зинаи аспирантура таҳсил намуда соҳиби дараҷаи унвони номзад илм гардиданд, ки ин як қадами устувор барои ҳамин мукаммалсозӣ пойгоҳи илмии донишкада мебошад. инчунин дар доираи ҳамкориҳои яъне ки хориҷӣ бо шарикони хориҷии худ донишкада то давоми 2 соли охир аст, ки аллакай мо гурӯҳи муштараки тоҷикии русия, яъне ки гурӯҳи муштараки донишкадаи энергетики Тоҷикистон бо донишгоҳи нафт техникии Уфаи Федератсияи Русия фаъолият менамояд, ки яъне ки дар формати 1+3 як сол дар донишкада таҳсил намуда боқимондаи яъне ки давоми барномаи таълимии худро дар дар Федератсияи Русия таҳсил намуда соҳиби дипломи Федератсияи Россия мегарданд. ҳамзамон бо дигар яъне ки донишгоҳҳои хориҷӣ аз он ҷумла донишгоҳи Костромаи Федератсияи Русия, донишгоҳи Талиати Федератсияи Русия, яъне ки дар формати табодули донишҷӯ мо ҳамкорӣ намуда истодаем. ҳамасола шумораи муайяни донишҷӯён ҳамчун табодул дар ба муҳлати 6 ё ин ки 1 сола фиристода мешаванд ва яъне ки баъд аз анҷоми ҳамин муҳлати таҳсил онҳо баргашта яъне ки давоми таҳсили худро дар донишкада идома медиҳанд. донишкада дорои пойгоҳи бузурги моддию техникӣ муҷаҳҳаз бо озмоишгоҳҳои илмию таълимӣ ва паркҳои техникию майдончаҳои таҷрибавӣ мебошад, ки барои баргузории машғулиятҳои таълимӣ ва тадқиқотҳои илмӣ истифода мешавад. таълим дар биноҳои муосири муҷаҳҳаз бо тамоми дастгоҳу лавозимоти зарурӣ барои касбомӯзию илмомӯзӣ сурат мегирад. ҳамчунин толорҳои муосири китобхона дорои фонди бузурги китобҳои бадеию таълимӣ ва илмию техникӣ дар шаклҳои чопию электронӣ мебошад. ман миннатдории самимонаи худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон барои дастгирӣ нисбат ба қишри ояндасози ҷомеа мерасонам. ман ҳамчун як ҷавондухтар дар ҷавоб ба ғамхориҳояшон хубу аъло хонда мутахассиси хубу варзида мешавам ва ба ватанамон Тоҷикистон хизмати содиқона мекунам. ман Шоҳрухи Муҳаммадзоир, донишҷӯи бахши дуюми донишкадаи энергетикии Тоҷикистон
و اینچنین اشتراکچی دور ولایتی آزمون جمهوری فروغ سپیدانای کتاب است. از نمینه خواندن و از بر نمودن آثار ادیبان کلاسیک هستم. من سال دوم است که در آزمون اشتراک می‌ورزم و زیاده از 100 غزل، 120 رباعی، 100 بیت قصیده، 150 بیت مصرع‌های داستان و دیگر اثرها و داستان‌های ادیبان بزرگ را مطالعه نمودم. و امسال نیت دارم تا در جمهوری رفته سزاوار جای نمایی نگردم و از فرصت مناسب استفاده برده به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم جناب عالی امام علی رحمان منتداری خود را می‌رسانم که بهر ما جوانان چنین آزمون‌های سطح جمهوری را برگزار کردند و محض این آزمون‌ها باعث می‌گردد که ما جوانان را به علم و کتاب آورده از تاریخ و اثرهای ادیبان بزرگ برخوردار گردیم و در آینده می‌خواهیم یک متخصص خوبی ساحه انرژتیک گشته برای آبادی و پیشرفت کشور عزیزمان تاجیکستان سهم ارزنده خود را گذاشته باشم. имрӯзҳо дар донишгада корҳои илмӣ аз рӯи 6 самти илм дар якҷоягӣ бо пажӯҳишгоҳҳои бонуфузи дохилию хориҷӣ бо муваффақият пеш бурда мешавад. танҳо дар 3 соли охир омӯзгорони донишгада 38 ихтироати худро бо патенти муаллифӣ дар дохил ва хориҷи кишвар тасдиқ намуданд. қисми зиёди ин ихтироотҳо ба самти энергетика ва техникаву технология мансуб аст ки барои рушди илму иқтисодиёти миллӣ муҳим арзёбӣ мегарданд. اختراع نموده من کشف سیستم انگیزشی بسیار فضای تریستوری می باشد که در نیروگاه‌های برقی جمهوری تاجیکستان ما وظیفه اساسی را سیستم انگیزش می باشد. ما برای استحصال نیروی برق سیستم انگیزش وظیفه اساسی را می باشد. ما برای همون یک چند مدل ساخته ایم در اینجا برای سیستم انگیزشی نیروگاه ها در وقت لایه کشی نیروگاه های بزرگ یا خرد انتخابان یا عملا بسیارتر سیستم انگیزشی تریستوری استفاده میبرند. ما از همون لحاظ استفاده نموده با یک نوع سیستم انگیزشی نوعی پیشنهاد نمودیم که سیستم انگیزشی بسیار فضای تریستوری که سیستم انگیزشی که ما پیشنهاد نمودیم در آنها یک چند طلبات خود را دارد. یکم در وقت استحصال نمودن انرژی الکتریکی در تریستورها یعنی توانایی حرارتشان خیلی پست می شود و اینچنین در وقت کنده شوی که از فضا باشد نبض شدت در سیستم انگیزش یعنی کمتر می شود. از همین حساب ما این نمود سیستم انگیزشی را پیشنهاد نمودیم. самти муҳими фаъолияти донишкадаи энергетикии тоҷикистон ин ба тарзи амалӣ роҳандозӣ намудани лоиҳаҳо мебошад. бо ин мақсад дар донишкада 32 озмоишгоҳи муосир, маркази инноватсия, рушди истеъдодҳо ва парки технологӣ фаъолият менамоянд. дар мувозинати кафедраи манбаъҳои алтернативии энергия якта нерӯгоҳи барқӣ фотоэлектрикии офтобӣ чӣ гунае ки шумо мебинед вуҷуд дорад. дар ин нерӯгоҳ дар раванди таҷрибаомӯзӣ донишҷӯёни хатмкунанда дар таҷрибаомӯзии истеҳсолӣ метавонанд ки таҷрибаомӯзиро дар ин ҷо гузаронанд. ба ғайр аз ин панелҳои офтобие ки дар низоми фотоэлектрикӣ шумо мебинед барои гузарондани корҳои илмӣ тадқиқотӣ дар самти манбаъҳои барқароршавандаи ғайрианъанавӣ истифода бурда мешавад. инчунин панели офтобие ки вуҷуд дорад бо мақсади таъмин кардани нерӯи барқ дар фасли сармо истифода бурда мешавад ки ба маркази тестӣ ва ба қайдгирӣ ва ба озмоишгоҳҳои кафедра дар вақти сармо ҳангоми набудани энергияи электрикӣ аз ин панели офтобӣ яъне системаи фотоэлектрикӣ васеъ истифода бурда мешавад. чӣ гунае ки аз худи системаи фотоэлектрикӣ маълум аст, он аз 2 қисмат иборат аст. дар ҳар як қисмати он 24 панели офтобӣ бо иқтидори 200 ватт мебошад ҷамъоҷамъ, яъне нерӯгоҳи барқии офтобии фотоэлектрикӣ 10 киловаттро метавонад нерӯи электрикӣ истеҳсол намояд. панелҳои офтобие ки дар ин системаи фотоэлектрикӣ пайваст мебошанд иқтидори ҳар яки онҳо 200 ваттро ташкил медиҳад ва барои гирифтани 200 ватт албатта
баъзе талаботҳое ҳастанд ки бояд иҷро шаванд. Якум бояд яъне рӯзи офтобӣ бошад, яъне чӣ қадаре ки шуои офтоб зиёд шид, ҳамон қадар истеҳсол зиёд мешавад ва масъалаи камбудии дигаре ки дар ин ҷода дида мешавад, ҳангоми яъне чанг гирифтани сатҳи болои панелҳои офтобӣ метавонад ки иқтидори онҳо ҳангоми истеҳсол кам шавад. устодону донишҷӯёни донишкадаи энергетикии Тоҷикистон тамоми комёбии дастовардҳо ва зина ба зина боло рафтани сатҳу сифати таълимро аз шарофати соҳиби истиқлолии мамлакат ва ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки маорифро соҳаи афзалиятнок эълон намуданд, арзёбӣ мекунанд. роҳбарияти донишкада кӯшиш менамоянд ки донишҷӯёнро дар рӯҳияи ватандӯстию худшиносӣ тарбия карда, аз онҳо мутахассисони лоиққадманди ба талаботи бозори меҳнат рақобатпазирро омода намоянд.